Ай мен брам та духтара, э духтара бин. Аҷигара кота бихӯрам. Дар ту мана бикша. Ман тра кай бинам? Вақте рӯзадорӣ. Рӯзи хуби офтобӣ. Камала боя чӣ касте? Э очат ба раҳмат, бачаҷон. Охи авлода котра ба ақлай. Охи нами ҳамсоя маълиматай. Чӣ хел рӯзи хуб? Агар ту инами ҳолати мада мебидӣ, чӣ кор мекардӣ? Да коммент нависам. Аҳмад отам нашта. Швейцария, Англия, Тоҷикистон, Туркия, Европа, Қазоқистон, Америка, Япония, Россия, Қатар. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Салам алейкум. Короче, иҷа Ҳиндустон ай, ами кондитсионерра дар берун задан, ки берун хунук шавад, баъд дарора ҳуй мекунанд қайд трезо, хонаам хунук мешавад. Инам хеле. Тамом рад. Ҳеҷ гап нест. Охи ин ҳамҷаша рост буд, я бача, ҳамҷара як камтар росттар ки. Намҷаша? Онамро рост ки, рост ки. Тамом рад. Ина дидӣ охи? Шуморо фақат ёд бикам. Соф дунёро умник гирифта. Умникода роишка. Короче, ира ду-се бор сахт сахт дар сараш мезана ба устал, мегӯм чӣ кор мекард бошад, и баъд ки мефаҳмам, прическаша бақувватиша нишон медодааст, да, ака гуфтагиш гела нигаҳ кунед, мешакмаш бақувват мешавад. Устал қати мезанам дар сараш, чӣ кор намекунад. Боваратон намешавад. Ин гиёҳе ки дар дасти ман мебинед, равғани хелба, ин гиёҳ то дирӯз дар кокулҳои модарҳо овезон мешуд барои бӯи хушаш. Ва имрӯз олимон исбот карданд ва мутахассисои ширкати шифофармо таҷриба карданд, ки ин гиёҳ барои бемориҳои қанд, дил, саратон, артрит, простатит, фоизи спермро зинда ва зиёд кардан, варамҳои даруна ва ҳамчунин захмҳои даруна ва беруна, шири занро зиёд кардан, тестостерони мардро зиёд кардан, барои ҳавсалаи занро зиёд кардан, ҳамчунин барои бемории санг ва намаки гурдаву пешобдон, рудаву меъда, барои сахт кардани синаи зан, барои дарди ҳайзро ҳамчунин сабук кардан. Ҳамчунин ин гиёҳ дорои витаминҳои А, С, Е ва гурӯҳи Б мебошад. Шумо агар хоҳед, ки ин гиёҳи табииро дастрас намоед, пас бо мутахассисои ширкати шифофармо муроҷиат кунед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. Дар комментария нависед шифофармо. Салом алейкум, ака, мумкин а? Даромаданги. Гӯш ка, ака, я мошидаи арақибут давидестам барои я имзо. Ин ай справкаи ай раиси маҳалла, ай зани раиси маҳалла, ай фарзанди раиси маҳалла. Ин ай справкаи ай домком, ай шӯи домком, ай фарзанди домком. Ин айш ай участковӣ, ай ҷурои участковӣ, ай фарзандои участковӣ. Ин айш боша ксерокопияи паспорти отам, ай очам, ай акам, ай апам, ай хоҳарам, ай худам, ай занам, ай очаш, ай оташ. Ин айш боша документҳои вес маҳалламон. Ручка чота нест. Ина ручка, ина ҷадвал, ина степлер. Ина иш акаҷон шона, ина иш духи, ҳам имзо равон акаҷон. Маляно футболкара гиҷо гирифтӣ? Ай корона, ай шашум ряд, ай Қурбоналӣ. Ксерокопияи паспорти Қурбоналӣ кани? Вау, чай. Мекуша мара бо хандаҳои масташ. Кошке мешидам соати банди дасташ. Чӣ чора кунам, рашки дилам паст шава? Ахир ҷуръата тов метон бар қасдат. О, ишоша. محسن بیا یه سوال. آقا میگم تو بهشت به نظرت خانوما با شوهرشون زندگی میکنن یا هر کی جدا جدا؟ این چه سوالیه عزیزم؟ تو بهشت اگه زن با شوهرشون زندگی کنن که دیگه بهشت نیست، جهنمه. خیلی شعوری. بدو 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 بدو. خشخم این آهو خیلی گناه داره. اگه بتونی آهو رو از دست پلنگ نجات بدی میذارم یه بار دیگه زن بگیری. мегзашта намегум рӯзо, чой монда пиёла, наздико монда дур, ҷавонӣ монда кӯча, хирсандӣ монда қиртиқ монд, ханда монда сурат. Э оча таво бара ғарибӣ, сарам тебрам зан бигирам, ки соҳиби бачашам бо бачам ба ҷои дада гӯи бобо ришот қахшуане нага. Дар куни киса як тина дору воҳима равин, айфони даст шавӣ. Кубай даи дунё чӣ гапай? Э та, ҳами ҳама ҷурома кав додар дорам, чӣ ба ман як бачаям? Оли турам шаво хов мекарди, як гала кав додар доштӣ. Муша тезам ҷабра хора. Kill me! Нашод инами телефон ма чӣ гуфтаниём? Гӯш кун мара, чирк чирк. Байқа ки суратгиракҳои тура калон калон бировардия, хата айфон ҳис мекунӣ. Бисёриҳо ҳамин телефонро ба айфон баробар кардесиянд, байқа ки суратгиракҳоша калон калон чор тамон диҳанд, айфон гуфта бисёриҳо гардондаеса ва ҳамин чиза ман розӣ нестам. Ман худам специально любители айфоном, айфон мегардонам, не ки ҳамин чиза мада намефурам. Ман дар мобайни айфонҳо гаштесай. Чӣ гуфтаниём? Гӯш кун мара, чирк чирк. Дигар хата дар мобайни айфонҳо нагардон, хата айфон ҳис накӣ. Давай париди. Бисёриҳо ҳам телефонро ба айфон баробар мекунанд, не ки накунӣ. И ба айфон намебурояд.